кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ мегӯяд, бар асари офатҳои табиӣ дар 6 моҳи соли ҷорӣ хисороти молӣ нисбат ба як соли пеш тақрибан 1 баробар бештар шуда ва ин ҳодисаҳо 3 баробар камтар талафоти ҷонӣ доштааст. дар ҳоле ки дар соли ҷорӣ 78 ҳодисаи фавқулода ба амал омада ва дар 6 моҳи соли гузашта 401 ҳодисаи фавқулода сабт шуда буд. В этом году ущерб составил более 50. имсол зиёни ҳодисаҳои табиӣ беш аз 50 миллион сомониро ташкил мекунад. соли гузашта зарари ҳодисаҳои табиӣ 28 миллион сомонӣ буд. соли ҷорӣ дар ҳодисаҳои табиӣ 7 нафар ва соли гузашта 22 нафар ба ҳалокат расида буд. ҳамаи ин аз шароити обу ҳаво вобастагӣ дорад. 22. Но это все зависит от погодных условий. наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода соли ҷорӣ дар 266 амалиёт ҷони 53 нафарро наҷот доданд. дар ин давра 34 нафар аз ҷумла кӯдакон ва занон дар кӯлу дарёҳои кишвар ғарқ шудаанд. сабабҳои ғарқшавӣ дар оби дарёву кӯлҳоро наҷотдиҳандагон марбут ба оббозӣ дар ҷойҳои хавфнок, беназоратии волидайн ва худкушӣ меноманд. ҳамзамон наҷотдиҳандагон дар корҳои кофтуковӣ ва баровардани 40 ҷасад иштирок намуданд, аз ҷумла 22 ҷасади ғарқшудагон, 14 ҷасад аз садамаҳои нақлиётӣ, 1 ҷасад аз омадани сел ва 3 ҷасадро аз хонаҳои маҳкамбуда яъне бароварданд. ҳодисаҳои табиӣ бо бештари хисороти моливу ҷонӣ селфароӣ будааст. аз ҷумла моҳи май дар ноҳияи Хуросон селе ки дар пай хисороти ҳангуфт ва талафоти ҷонӣ дошт, боиси эътирози мардум ва бастани роҳи душанбе бохтар шуд. раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар посух ба суоли чаро дар ин ҳодиса ба кӯмаки мардум расидагии сареъ нашуд ки боиси эътирози мардум гашт, гуфт рӯзи бастани роҳ наҷотдиҳандагон ва сарбозони кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ҷои ҳодиса кор мекарданд. мо рӯзи 16 бо муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Гулмамадзода 16 боз як бор ман барои рӯзҳо гуфта истодиям, мо 16 якҷоя маслиҳат кардем ки ва як аз утан ки рӯзи душанбе рафта дар ҷояш мо ситод мегузаронем. ин вобастагӣ надошт ки мардум ба 17 ба кӯча биромаданд, баъд муовини сарвазиру дигар мақомото ба ноҳияи Хуросон рафтанд. аксари ҳодисаҳои табиӣ дар соли ҷорӣ замони шурӯи пандемияи коронавирус иттифоқ афтодааст ва ба гуфтаи раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода наҷотдиҳандагони ин ниҳод дар ин замон ба истилоъ дар хатти сурх кор мекарданд. дар ин давра 7 корманди ин кумита ба коронавирус гирифтор шуданд ва аммо онҳо афродеанд ки ба ин беморӣ дар замони рухсатӣ сироят ёфтаанд.